Салом духтаракои хушрӯ, салом апаҳо, хоҳарҳо. Духтарои хушрӯ, инам хеле фасона ҳоз якҷоя қати шумо медузем, тарзи духча нишон метим. Ма ай кирта ай фасон, да киртаи прямой, да киртаи атлас нишон дода будам, бо мана кокеткадорша нишон метим. Размери 48-50, ай ҳами манекен камака калонтар размерои ҳавай. И касоне ки бо мехоҳа гардана кушодтар гира, китфако майда мебиён ва радни какрас калонтар мешава. ороиш доданаш ба фантазияи шумо духтаро. Тарзи духча бо диққат нигоҳ кунен. Ай ҳама фасони осонтарин, осондуз, ҳами фасонае бовар кунед ҳами хеле осона ки шумо ҳам метавонед чашми пӯшида ҳам даже медузенаш духтаракои хушрӯ. Мана бо диққат гӯш кунена. ози ман шумода мефаҳмонам. ана духтаракои хушрӯ барои духтани ҳамхели варадник ба мо чӣ лозим меша? Пешакши, мана пешакош астара қати варадникаш. Инам материали основной материали таги кирта и мебиёяв и варадникаш гулдор мебиёя. Агар флизелини тинук дошта бошед, ҳардуша флизелини тинук часпонен. Да ҳардуш хуш мебиёя. Агар аю ғафсо боша, камтар пеш киртатон хе қопча места, барои инқа якташ да бачаспонен. Да варадник, да ҳамоиш ки варадник мешад, да ҳавай мечаспонен. Ана кушоди кокеткатона мегирен. Хай ҷайма изаказ нест духтаро, ҳам хе барои нишон доданай. Ами 22-23 сантиметр биёя мешава кушодиш. ба бо мебирен ососта вақти мерка гирифтанда мебироен ауз айма 22 сантиметраю. Дар рӯзи киртачатона чен мекунед. Варадник чанқаю, чанқага бояд шумо ай поён гирдиша монда бибирен, ҳавая бояд размери ҳавая гирен. ҳамин фасона духтарома дар як видеом ҳастай, дар киртаи атлас нишон додагим, киртаи прямойда нишон додагим. Инаи духтарако ҳоз дар киртаи кокеткадор мебиёяд. Дар кокеткадора ирам меша духта. Рости гап ҳамин фасон бисёр дар чӣ хуб мебиёяд, дар размерои калон, барои ки чӣ қадар гардан калон боша, ҳамон қадар варадник паҳми хушу мебиёяд. Чӣ қадар майда гирен гардана, ҳамон қадар бори как мебиёяд. Барои ин қа ҳози гарданмон шумо нишон метим, гардани 9 қати чен мекунем. 9 сантиметра ёфта манам хел хат мекашем. Инҷара пешаки утю када байна миёвен. Баъд гардана чен мекунен. Гардана ки кашиден, ай гардан поён анхи 1 сантиметр бояд монен. Баъд манами нуқтай манам хели хат мекашем. ай поёни ҳами ёфтаги центр то байна размери даҳани киртара мегирен. ай мо 20 сантиметр ҳози гирифтагим, ина 20-ам амҷада нуқта монда мел қати ёки ручка қати ҷоша миёвен духтаро. баъде ки кашида тайёр карден, манам хе кушоен. ай ҳами байн бо иси 9 сантиметр дига чен кунен духтаро. манам хе 9 сантиметр. чӣ хеле ки ҳамҷара чен карден, ҳамҷарам 1 сантиметр чен мекунен. мана ки духтаро маълум шид байни мо, байни ёфтагӣ, нами байни яки киртаи ёфтагӣ мо. ман ҳамиҷа меғалтам. манам хе ғалтид. инҷашам шумода туғри кунам. мана хаттои кашидагимон, мана хат, и мана хат се ташид. ана кун ай ҳамин нуқта, ина ҳамин нуқтаи якум, ина то манами кунҷа хоҳем ростакаш бигирен, хоҳем болотар гирен, бо болотар хушу мебиёяд. хе се кунҷа гирен болоша хушутар мебиёяд. мана як тарафаш, анаи дуюм тарафаш. ана хаттои кашидагимо чӣ хеле шид. барои хати байна ёфтан бо барои кашидани
мисол варадника чихел манам хел ранги вытичка медузем ку вытичкара хат мекашем манам хел секунҷа уқа чиқири бад намоненам хел старац акне ки манам хел камакак анами кинҷакда иқақиб нукора намечаспонем где-то 1 миллиметр ҷо мемонем барои камтар истар секунҷа бриданда камтарак бояд бимонем ки манам хел духтарако рости гап камтар ручка дар болои ами флизелин накашидеста баъд чӣ кор мекунем давомаш ин аввал бинед чӣ хеле шид дар болои астарак монда ёки материалтон хел тайёр мекунем манаҷа ман ба ин шаёфтагӣ будам ира дар болои ин монда манам хел дидена материал тарафи ростанагиш қати ростанагӣ бояд биёяд нахе булавка қати ёки дастӣ қати медузенаш анакнун хеле медузен духтаро ира нигоҳ кунед 1 сантиметр поён мерем угл монда ин тараф ба анами нуки ҳамиҷара то нуки байнангиша не мана то нуги ҷара омада манам хел бо поён меравем то манамҷая камакак ҷида як кӯкак монда бо тарафи боло меравем ба тарафи дигари кунҷ аи кунҷ ба и тарафда мебуроем ҳамин ҷоя закрепка қати кунем бо хубтар мешавад хеле мустаҳкам 4 кунҷа хеле углош хушрӯ мебурояд ҳаминҷора закрепка қати кунем хушрӯ мебиёяд анами хел ҳозир ҳамина медузем хел духтаро аввал медузем закрепка мемонем баъд бо и тараф гардонда намхи хати болои то пеши манаи якум хати кашидагитона мебинем дидем закрепка мондум бо боиҷашам закрепка мондум анакам хел духта омада то исна мебуроем банша мебарем то нука ки ҳамиҷа омадана то
اینه جوی ورق‌نیکاشون روز کنین. تو کنجا نمیبریم، اول جش روز میکنیم. بعد کنجا که میبریم. بعد سه کنجگی جره کنجا کره برای ورق‌نیک دادنش خشروی استاده. اما نوکاکوش وقتی گردش ده خشروی است کمتر نوکاشا برین. جرم تو کنجا که میبرین. انا کنی روستانه میگردونیم. نه دخترها وقتی که روستانه کردیم طرف گردونده کنجای روست الان خیلی باز یک قطور لوی همی ستروچکه می رویم. من روز گپ ستروچکه میزنم ریشتم دیگه цветای ریشته را اهمیت ندیم برای شما دا نمایان شوه گفته برای که من ریشتهش پدسایت خودش موندگی نیستم. اون دخترو بعد بسیار وقت میگن یو که ریشتهش چی با وای زدگی اهمیت ندین دخترو خیلی کارو میلچه اهمیت ندین. وقتی که زکاز باشه هو میتونه که ریشتهش پدسایتش توغری گیرین. انا که زمین کرتای منده بولوش دا باید سالچه میشه تگرده ارانجوی. موزی هم خیلی برای دختن شما دا معلوم شوه گفته ریشتهش دیگر цвет موندگیم برای شما دا نمایان شوه. منم خیلی تیار شد. اکنون اتو کرده میرکای پیشکتون رو میگیرین.